дӯстам, чаро имрӯз хурсанд ҳастӣ? дӯстам, ман мехоҳам як наворро пахш кунам дар интернет ва хеле фоидаоварӣ калон ба ман мешавад. дӯстам, боз ягон сабти занро ё ягон бечораро дар интернет пахш накунӣ. Не, астағфируллоҳ бародар. Ту магар аз ман ҳамин хел боварӣ дорӣ? Ман аз ту хел боварӣ надорам. Ту худ медонӣ ки интернетро одамо барои пул шуда ҳама корро мекунанд. ман ҳеҷ гоҳ як занро шарманда намекунам. касе ки гуноҳ мекунад, шояд ӯ пагоҳ тавба кунад. Намехоҳам ки ӯро дар интернет партонам. Мен ин корро накардам. ҳар чизи дигар аст. ва ҳозир ба ту нақл мекунам. як бародарро дидам ки модараш ба душаш бардошта бурда истода. ва ин чиз хеле ба ман писанд омад. ва хостам бо писар суҳбат кунам. ва бо писар ҳам суҳбат шудам. ба ӯ савол додам: бародар, барои чӣ модаратро бар душат бардошта бурда истода? намешуд ки ба мошин ё ин ки бо дигар чизоре ки роҳам будаст ба ӯ барӣ? ва ӯ хандида ба ман гуфт: бародар, модарам маро 9 моҳ дар шикамаш бардошт ва ман хостам ин чизро бар худам бинам. ва як бор модарамро ба душ бардоштам ва мисли ӯ барам. вале ин чиз хеле эҳсоси хуб доштааст. ва ин ҷавобро ба ман гуфт. ва ман ин чизро ба навор гирифтам ва хеле хурсанд шудам. ва мехоҳам ки ин чизро дар интернет пахш кунам ки toe ки дигар бародарҳоямон аз ин чиз бохабар шаванд ва ин чизро бинанд ва чӣ қадар арзиши модар донанд ки модар чӣ қадар боарзиш аст. қадру қимати модаронро мехоҳам ба дигарон нишон диҳам. ана мин хел воқеа аст бародарам. мехоҳам ки дар интернет пахш кунам. пас ин тавр боша, ман ҳам мехоҳам ки дар кори хайри ту шарик шавам дӯстам. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарон, пеш аз як навори занро дар интернет пахш кардан, аз шумо хоҳиш мекунам ки каме фикр кунед. зеро як занро шармсор кардан хеле гуноҳи азим аст ва барои пулу моли ҳароми дунё шуда ба ин корҳо даст назанед ва хоҳаромонро гуноҳҳояшонро сатр кунед. худованд ёру мададгори ҳар яктаи мову шумо бошад. дар паноҳи худо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. дар канали мо обуна шавед ва моро дастгирӣ кунед ва мо ҳаракат мекунем ки филмҳои хуб ва нав пешкаши шумо гардонем. худованд ёру мададгоратон бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.